салом алейкум ҳамватанони азиз, дар ноҳияи Фархор қарор дорем. Дӯстони азиз, ҳозир омадем як палаки тарбузи харбуз ва дигар чизо. Мошини мо ҳам шикрто ҳам 25 солагира омад аз шаҳри Душанбе рафт кардем, район омадем, ай район баъд палаки тарбуз мераем. Кадоме ки дур аз ватане лайк монед, подписатсия кунед, фикротона бинависед ва дофи дигар куҷо барем. Ин мошин дар хизмати ҳамин тамоми муҳоҷироа. ҳозир мераем рафти. Хуш дӯстони азиз, ин ҳаминҷа бародар мо бахтовар. Салом алейкум. Чанд гектар да кади? 50 сотиқ да тарбузи харбуза кади? 50 сотиқ да кадагим. Он болода 14 сотиқ ёшам як пандаҳо хайми агаратин хутакорiyam хай кадагим. Чӣ дорен ғайра тарбузи харбуза чӣ дорен? Як ами лоби ва ами ҷорубиам хели. Тарбуз чӣ хел шид осилаш? Тарбуз хай чӯгамеш мефорон состар аст. дорен ози тарбуз ё харбуза ҳаста мондагия баҳри ҳамон муҳоҷира нишон мутин заминава тарбуз хирира дигар чизора мақсад ҳаста ягон 200 ё 300 дона ҳанҷа ходи миёида барои мақсад дар кор бошад. беҳтарин хай лайк подписатсияро фаромӯш накунед. қадри меҳнати бародарро бибинед. ина иҷа капат буда ё боло шӯя я ки я бора чао кадам дигар рӯда чида кора фи мурда таги мисол чи ҳаминҷа хоб мекади ту? ҳаминҷа шаво хоб ҳозирам хоб мекунӣ? ҳозир ҳаминҷа хобем шавоам ҳаминҷа мехоб мекунӣ? шаво гирк пирк хел чоне не бародар ман ҳамроҳӣ мекунам бора. озин чока ёфти ягонта ку куҷо да ина ай куҷо фаҳмиди ки хомай авача так кесе оҷа мефаҳмима бахтова мегӯянд ки кетман мезанӣ бовар ки ин бародар инамҷа рамхи кетман заги ёхима баъд ки ҳамишидагия нами кетман намиям хел мезанӣ ина бехша сис мекунӣ. ина диюм ҳосил ай нигоҳ ки уҷа диюм ҳосилаш дестай дидесе ина ин диюм ҳосилш оли калон мешава як тарбуз як 20-30 мешава иншолло. воҳ бача ина дӯстои азиз кадоми меҳнат кард баракат чами ёваи бародар. ина 50 сотиқ ба даъносунай 50 сотиқ шаб рӯз ай қафоӣ мешавӣ нигоҳ об метини ҳатто ҳозир оли намии ҷӯякош аст. инаи шабакаи бо диюм ҳосил калонш деса ина мошалло бовар ки як кайфияти дигар дорайда ҳамин сари замин меём хилма бо хеле ҷавон ҳис мекунам агар не оли навси будадаем қатъи дармон як дусе тарбузи калони хушрӯ ёфтум ки ман интихоби маи ҳамира биканам. мошалло нигоҳ ки чӣ хел ховай пеш биё камера чӣ нигоҳ ки оли кандагӣ неста пеш биё ки бибинанд мардум кайф кунанд. ин дам кайфият чамия нигоҳ озир чӣ хел меканамаш. ина тарбуз айдӣ ира хеле корчакиш хеле вилка қатине сари палак омадӣ мепартоиш так мега мекафаот дуста медозӣ қатъи хок чангиш мехӯриш. биё вақози мебинемш ку чӣ хелия палаки бародари мо намҷа кам табо состаракай. тарбузам хеле чӣ неста тарбузам гарм не салқинакай хушрӯай дақиқа 70 чӣ ба ҳамош ки дар тай барг аст ҳамо мақсад камтар хунуктарам коми ха дар автомат саломат бошӣ. ҳай бисмиллаҳ нигоҳ кунед оп ина ки хел дар назарам ки трах кестаид филқ шидаи ё ки не филқ нашидаи хай ки қайдгар ждат кунем ман мекафонам ира ба гуфт шумо чӣ хелияй ҳами ол мегаи қапрга мезани бикафонаш бибинемшох ҳамун тамошобинора мегӯям хеле мегана
نکی باور کنن موندش نمونه که توصیه رئیس رو میکنم اگر هم میکفون 1 2 3 پیش بیو او شبینه نگاه که او چرا قصدش بر اومده باور که یکم دست ما به تکمه اینه این خودش هو یعنی نگاه بسم الله گپ ندارم بخدا شیرینی شدم خنکی شدم این دیگه چی نکرد یعنی اسدهای همین یکمه مونده شروع فرق نیسته بیا که کامیرا چی تو بخواه باردک دیلم سوختک دایدم ما توش Wo ispan diyor? Palak da. Sari palak. دوستان عزیز ویدیوی ما با آخر رسید بهترین بورش 5 ویدیوی نو انتظار شدیم بگین که کجا بریم کدام نویه را بریم ویدیو کنیم خداوند نگهبانتون